Муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон садҳо иншооти нав сохта ба истифода дода шуд. Тибқи иттилои ҳамкорони мо, дар доираи ин ҷашн аз ҷумла минтақаҳои дурдасти шаҳри Истаравшан соҳиби иншооти замонавии тиббӣ гардиданд. Ҳамин кор ба ифтихори 35-солагии истиқлол низ идома дорад. Дар як вақт беҳтар гардидани базаи моддию техникии муассисаҳои тиббӣ боиси баланд шудани сатҳу сифати хизматрасонии соҳавӣ ба мардум гардидааст, мегӯянд ҳамкорони мо. Корҳои сохтмонӣ дар бинои маъмурияти кӯмаки аввалии тиббии санитарии шаҳри Истаравшан аз моҳи декабри соли 2019 оғоз гардида, ба истифодадиҳии ин иншоот дар нимаи аввали соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. Баробари мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бино, ҳуҷраҳои иловагии корӣ ба духтурони оилавӣ имкон фароҳам меоварад, ки ҳарчи бештар беморонро қабул ва баҳри таъмини солимии ҷомеа корбариро ҷоннок намоянд. Дар муассисаҳои кӯмаки аввалии тиббии санитарии шаҳри Истаравшан давраи дуюм ва сеюми ваксинатсия идома дошта, имрӯзҳо ҷараёни ваксинагузаронӣ таҳти назорати табибон қарор ва барои пешгирии гирифторшавии аҳолӣ ба бемории сироятии коронавирус COVID-19 тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. Тибқи иттилои масъулини шабакаҳои кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ, айни замон дар ҳамин марказҳои саломатӣ, хонаҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббии ҳудуди ноҳия нуқтаҳои имконӣ амал карда истода, ҳамарӯза маълумоти дақиқ оид ба раванди иммунизатсия ба марказ фиристода мешавад. Гурӯҳи мақсадноки шаҳри Истаравшан беш аз 163 ҳазор нафарро ташкил медиҳад ва дар ҳолати имрӯза дар шаҳру деҳоти Истаравшан мо воии якуми ваксинаро ба беш аз 150 ҳазор нафар фаро гирифтем, ки ин 96% аҳолиро ташкил медиҳад. Фарогирии воии дуюм бошад беш аз 130 ҳазор нафарро ташкил медиҳад ва ҳоло воии сеюмро саркардагием, ки ва ҳаракат кардаем, ки дар баргирӣ худро беҳтар намоем. Маъмурияти беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан барои беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ таи солҳои охир дар баробари таҷдиду аз навсозии шӯъбаҳои табобатӣ соли 2019 қароргоҳи ёрии таъҷилиро ба бинои нав кӯчонида, барои фаъолияти он заминаи мусоид фароҳам овардааст. Айни замон ин қароргоҳ бо 3 адад нақлиёти ёрии таъҷилӣ таъмин буда, барои саривақт расонидани ёрии таъҷилии тиббӣ ба мардуми ҷамоати деҳот дар ҷамоати деҳоти Нофароҷ, Ҷавкандак, Зарҳалол ва як зеристгоҳи ёрии таъҷилӣ дар ҷамоати деҳоти Ниҷонӣ амал мекунад. Қароргоҳи ёрии таъҷилии беморхонаи марказӣ тибқи барномаи кафолати давлатӣ ройгон бо доруворӣ таъмин карда шуда, бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан сол аз сол маблағ барои сӯзишворӣ зиёд карда мешавад. Аҳолии шаҳри ноҳияи Истаравшан дар соли сипаригашта 283 ҳазорро ташкил медиҳад. Радиуси хизматрасонии қароргоҳи ёрии таъҷилии шаҳри ноҳияи Истаравшан аз 15 то 20-25 километрро ташкил медиҳад. Дар соли 2021 сол аз тарафи мардум ба қароргоҳи ёрии таъҷилии тиббии шаҳри Истаравшан 15035 даъват қабул карда шудааст, ки аз инҳо 3695 ададшон аз дохили шаҳр, боқӣ монда 11351 даъват аз деҳотҷойҳо қабул карда ба мардум хизмат расонда шудааст. Ба шарофати соҳиби истиқлолии кишвар роҳандозии барномаҳои давлатии соҳаи тандурустӣ имкон фароҳам меоварад, ки дар қаламрави мамлакат, аз он ҷумла дар гӯшаву канори шаҳри Истаравшан, мардум аз хизматрасонии тиббӣ босифат бархурдор гардида, барои таъмини солимии аҳолӣ тадбирҳои саривақтӣ рӯи даст гирифта шавад. Тавре қаблан хабар дода будем, бо мақсади омӯзиши таҷрибаи пешқадами ширкату корхонаҳои истеҳсолии кишвар, Палатаи савдо ва саноати вилояти Хатлон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд сафари омӯзишии занони соҳибкори вилояти Хатлонро ба шаҳри Ҳисор ва вилояти Суғд роҳандозӣ намуданд. Баъди боздид аз корхонаҳои истеҳсолии шаҳрҳои Ҳисору Хуҷанд, соҳибкорзанони хатлонӣ бо фаъолияти корхонаҳои бузурги саноатии шаҳрҳои Исфараву Истаравшани вилояти Суғд шиносоӣ пайдо намуданд. Ҳамкорон Хуршеди Абдуалӣ мавзӯъро идома медиҳад. Дар рӯзи сеюми сафари омӯзишии соҳибкорзанони вилояти Хатлон ба шаҳри Исфараи вилояти Суғд ташриф оварда, нахуст аз фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Исфарафуд дидан намуданд. Гуфта шуд, ки корхонаи истеҳсолии Исфарафуд соли 2010 таъсис ёфта, ба истеҳсоли навъҳои гуногуни меваҳои хушк, аз ҷумла себу зардолу ва нок машғул шудаву шарбати навъҳои ин намуди маҳсулотро низ истеҳсол менамояд. Дастгоҳҳои технологӣ аз кишварҳои пешрафтаи олам ворид ва насб гардида, меваҳои хушконидашуда дар он то сатҳи ниҳоӣ коркард карда мешавад. Самти асосии мо ин коркард ва банду басти меваи хушки зардолу мебошад. Ашёи хоме ки мо коркард мекунем аз тамоми ноҳияҳои вилояти Суғд мебошанд. Инчунин аз самти ҷануб, аз вилояти Хатлон барои мо меваҳои хушке ки дар он ҷо мерӯяд дастрас карда мешавад. Иқтидори шабонарӯзии корхона то 10 тонна мебошад. Дар як моҳ бошад мо зиёда аз 200 то 240 тонна меваи хушкро коркард ва бастубанд карда метавонем. Ба меҳмонон иттилоъ дода шуд, ки дар ин корхонаи истеҳсолӣ беш аз 50 нафар сокинони маҳаллӣ, ки аксарашонро занони хонашин ташкил медиҳад, бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шудааст. Дар ин асно соҳибкорзанони хатлонӣ бо ин кормандон суҳбатҳои самимӣ анҷом дода, аз фаъолияти корӣ ва тарзу усули хушконидани меваҳо ба худ таҷриба гирифтанд. Мо дар Хатлон ҳамин хушк кардани мевара фақат дар линчо вай карда, тайёр карда, барои ҳамин асосан харидори мо ҳамин аз Хуҷанд оварда мебурданд. Аллакай мо иҷа омада дидем, ки ҳама корҳоро бастабанд карда, сортошро ҷудо карда, бозорҳои байналмилалӣ баровардаистанд. Ба ҳамин хотир мо ҳам ҳаракат мекунем, ки ҳамин чизҳоро оянда пеш барем. Дар идомаи сафари омӯзишии занони соҳибкори хатлонӣ аз ҷамъияти саҳомии пӯшидаи оби зулол, ки дар шаҳри Истаравшан мавқеъ гирифтааст, дидан карданд. Зикр рафт, ки корхонаи мазкур соли 2000 таъсис ёфта, марҳила ба марҳила иқтидори истеҳсолии худро зиёд гардонидааст. Ба гуфти масъулин, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи оби зулол фаъолияти нахустини худро ба истеҳсоли нӯшокиҳои ташнашикани газдор ва бегаз шурӯъ кардааст. Тавлидоти афшура ва шарабат аз меваҳои шаҳдбори диёр дар қутии як литра анҷом дода мешавад ва иқтидори истеҳсолӣ дар як соат 5000 қутӣ мебошад. Дар хатти дигари технологӣ меваҳои ватанӣ дар зарфҳои хурд барои кӯдакону наврасон омода гардида, дар як соат имкон аст, ки аз 5 то 7000 килограмм мева коркард гардад. 500 000 литр дар як рӯз маҳсулот истеҳсол мешавад. Ин ҳам дар зарфи пет, ҳам дар зарфи тетрапак, дар зарфи ғизои бачагона. Дар мавсими ҳамин тобистон 8 миллион, 9 миллион, 10 миллион литр дар як моҳ истеҳсол мешавад. Имрӯз мо шод ҳастем, ки як гурӯҳ занҳои соҳибкорон ба корхонаи мо ширкат оварданд. Аз ин ман хулоса мебарорам, ки ин соҳибкор занҳое ки омаданд, аз ин як баҳра бурданд ва оянда дар ҳамон ҷои худашон боз ягон ҳамин хел корхона ташкил мекунанд ва фаъолият мебаранд. Боздиди соҳибкорзанони вилояти Хатлон аз хатҳои берунаи технологии корхонаи оби зулол анҷомбахши сафари омӯзишии онҳо гардид. Гузориши Хуршеди Абдуалим барои барномаи иттилоотӣ Навид аз вилояти Суғд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе даври шаҳрии олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт ҷамъбаст карда шуд. Дар ин тадбир муовини раиси шаҳри Душанбе иштирок намуда, ғолибонро бо ифтихорномаву мукофотҳо қадрдонӣ намуд. Тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. Ҷоизаро барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе аз рӯи 7 номинатсия супориданд. Ба ин маҳфил асосан хонандагоне даъват гардиданд, ки пешсафанд, малакаи хуби дарсомӯзӣ доранд ва дар озмуну сабқатҳои зеҳнӣ донишсанҷӣ менамоянд. Дастандаркорон мегӯянд, ки бо баргузории чунин тадбирҳо ҳадаф доранд ин гуна хонандагонро дастгирӣ намуда ва онҳоро барои муаррифии бахши маорифи Тоҷикистон дар тадбирҳои байналмилалӣ омода созанд. Таваҷҷӯҳ барои дарёфти хонандагони болаёқат дар риштаҳои фанҳои дақиқ хеле зиёд аст ва инак соли дуюм мешавад, ки олимпиадаи даставии истеъдод ҷамъбаст шудаву дар ин маросим қадрдонӣ мегарданд. Ба ҳамин шакл ҳамчунин беҳтарин дастаи олимпии ноҳияҳои шаҳри Душанбе, ғолибони даври сеюми олимпиадаи фаннии хонандагон ва ғолибони даври шаҳрии олимпиадаи Spelling Bee аснои маросими ҷоизасупорӣ муайяну мукофотонида шудаанд. Албатта ки олимпиадаи олимпиадаи фаннӣ барои ҳар яки мо хонандагон фоидаи бениҳоят калон мерасонад, махсусан барои хатмкунандаҳои муассисаҳои таълимӣ, чунки дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ бо гирифтани ҷойи ифтихорӣ мо соҳиби имтиёзҳои бениҳоят зиёда мегардем ва дар марказҳои давлатӣ, муассисаи давлатӣ, маркази рушди истеъдодҳои ноҳия ва шаҳр бо гирифтани дарсҳои иловагӣ ба олимпиадаи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мо тайёрӣ медиҳем, ки ин ба мо кӯмаки калоне мерасонад. Ҳамин гуна тибқи натиҷагирӣ ҷои якумро аз рӯи номинатсияи беҳтарин дастаи олимпии ноҳияҳои шаҳри Душанбе ноҳияи Сино бо 407 ҷои ифтихорӣ сазовор гардида, ноҳияи Шомансур дар ин рӯйхат ҷои дуюмро касб намуд. Барои гирифтани мақоми беҳтарин дастаи ҳаракати олимпии муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди Сарраёсати маорифи пойтахт, муассисаҳои таълимии рақами 21, 56 ва 92 пешсафе нишон дода ҷойҳои ифтихориро сазовор гардиданд. Дар даври сеюми олимпиадаи шаҳрӣ ҷои дуюмро ишғол кардам ва ин барои ман ҳоло ҳам кам аст ва дар мехоҳам, ки дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ҷои якумро ишғол кунам, ки барои ҷои якум боз ҳам кӯшишҳои зиёдтар лозим меояд, вале барои ин кӯшишҳоро ба даст овардан дар маркази рушди истеъдод муаллимҳо ба мо ҳар рӯз кор мебаранд. Ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки як фанеро интихоб карда бо он равия раванд. Таъкид гардид, ки 897 нафар ғолибони олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт ба даври чорум, яъне марҳилаи ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтанд. Онҳо ба ин марҳила дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе омодагӣ хоҳанд дид, то тавонанд дар ин давр мавқеъҳои асосиро сазовор гарданд. Ҳамчунин 12 нафар аз ин шумора дар даври ҷумҳуриявии олимпиада оид ба шоҳмот Душанберо намояндагӣ хоҳанд кард. Тақрибан дар давоми 10 солаи охир дар мамлакат маъракаи кабудизоркунии табиат ба ҷузъи муҳими зиндагии сокинон табдил ёфта, дар ин муддат дар ҷумҳурӣ даҳҳо миллион ниҳоли дарахт ва гулу буттаҳо шинонида шуд. Ин боис гардид, ки Тоҷикистон воқеан ҳам ба як кишвари сабз ва дорои ҳавои тозаю беолоиш дар минтақа табдил ёбад. Дар баробари ин, хоҷагиҳои ҷангалпарварии мамлакат низ сол то сол масоҳати ҷангалзорҳоро васеъ мекунанд. Хоҷагии ҷангали Қаратоғ дар ҳудуди шаҳри Турсунзодаву ноҳияи Шаҳри Нав аз зеботарин гӯшаҳои табиати зинда ба ҳисоб меравад. Маъмурияти ин корхонаи давлатӣ талош доранд, ки бо бунёди ҷангалзорҳои нав ин мавзеи тамошобобро боз ҳам зебову сарсабз гардонанд. Гузориши ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. Заминҳои фонди давлатии ҷангали шаҳри Турсунзода 456 ҳазор гектарро ташкил дода, аз 3 то 5% ҷангалпӯш мебошанд. Соли 2021 аз ҷониби корхонаи давлатии хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода 7 гектар ҷангали нав бунёд шуда, 30 гектар ҷангал барқарор гардидааст. Дар хоҷагии ҷангал ниҳолҳои хуч, акатсия, қурақош, санавбар, олучаи кӯҳӣ ва дигар намуди ниҳолҳо мерӯянд. Бо иштироки директори Агентии хоҷагии ҷангали назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуфзода Абдуғаффор Ғайратшоҳ ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар корхонаи давлатии хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода ҷиҳати афзоиши дарахтони ҷангал маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. Тибқи маълумоти директори хоҷагӣ Фурқат Сайфуллоев, дар ҷангал беш аз 2000 бех ниҳоли дарахти павлония ба таври таҷрибавӣ шинонда шуд. Муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода дар масоҳати 45 600 гектар ҷойгир шудааст, аз се минтақаи ҷангалпарварӣ иборат аст. Мо имсол тасмим гирифтем, ки дар ҳудуди ҷангал дарахтҳое, ки гӯем, ки барои мо нав муаррифӣ шудаанд, амонро шинонда истодаем. Павлония чӣ хусусиятҳо дорад? Вақте ки павлония гул мекунад, барои самти занбурпарварӣ бисёр як манфиати калон дорад. Дуюмаш ин аст, ки аз худаш ҳавои оксиген хориҷ мекунад. Баргашро мо ҳамчун барои ғизои чорво истифода мекунем ва баъдан чӯбаш ҳам фоиданок аст, ки ҳамчун чӯби корӣ истифода карда мешавад. Мо тасмим гирифтаем, ки дар ҳудуди хоҷагӣ аз ҳамин ниҳолҳои павлония, ки гуфтем, 2000 бех дар ин сол, якум сол 2000 бех шинонем ва дар оянда инро мо боз зиёд кунем. Таҷрибаҳо нишон медиҳад, ки фаъолияти хоҷагии ҷангал барои афзун гардондани гуногуни биологӣ, ҳифзи ҳайвоноту набототи нодир, ниҳолпарварӣ ва дар маҷмӯъ барои пешрафти иқтисоди мамлакат судовар мебошад. Қобили зикри хос аст, ки табиати нотакрору биҳиштосои Тоҷикистон имрӯзҳо таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷиро бештар ҷалб кардааст. Саршумори оҳуи хоҷагӣ 321 сарро ташкил дода, ин шумора сол то сол афзоиш ёфта истодааст. Ҳамчунин дар муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода оҳуи холдор парвариш карда мешавад, ки дар соли 2022 ба санаи 1 январи 2022 шумораи он ба 321 сар расидааст. Мо ҳамасола нақшаи тибқи шартномаи тарафайне, ки байни хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода ва агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон шартномае ки мо дорем, ҳамасола мо онро иҷро мекунем. Имсол бошад дар майдони 10 гектар бунёди ҷангалзор ва дар майдони зиёда аз 20 гектар мо барқароркунии ҷангалзорро иҷро мекунем. Корхонаи давлатии хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода баъд аз таҷриба намудани ниҳоли павлония нақша дорад, ки дар оянда масоҳати заминҳои чунин дарахти паҳнбарг ва зудаафзоишёбандаро зиёд намояд. Дар ҳошияи паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии мамлакат аз оғози соли 2022 аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш як зумра ҳамоишҳо, мулоқоту вохӯрӣ ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ ба нақша гирифта шуда, чорабиниҳои мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат марҳила ба марҳила роҳандозӣ мегарданд. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри Кӯлоб. Ҷавонон ворисони асили миллати тамаддунофари тоҷик дар тамоми самту соҳаҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо боварии комилу ғайратмандона фаъолият намуда, дар пешрафти мамлакат ҳиссаи муносиб мегузоранд ва барои ободиву пешрафти ватани маҳбубамон софдилона хизмат намуда истодаанд. Дар асоси нақши чорабиниҳои тасдиқнамудаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз оғози соли 2022 дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон низ баҳри ҳарчи зиёд огоҳӣ пайдо намудани ҷавонон аз таъриху фарҳанги халқи тоҷик, арзишҳои миллӣ ва умумибашарӣ ва равандҳои глобалии ҷаҳони муосир корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни ҷавонон вусъат бахшида, иштироки боз ҳам фаъоли онҳоро дар раванди эъмори давлати миллӣ ва ҷомеаи пешрафтаву мутамаддини иҷтимоӣ таъмин менамоянд. Чунин ҳамоишҳо бо иштироки васеи ҷавонони шаҳру деҳоти Кӯлоб сар аз оғози моҳи март то охири ин моҳ бахшида ба ҷашнҳои пуршукӯҳи Иди Модар ва ҷашни байналмилалии Наврӯз пай дар пай дар ҳар як муассисаву ташкилот, деҳаю маҳаллаҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олӣ бо баргузории хонишҳои сиёсӣ пеш аз ҳар як чорабиниҳои фарҳангӣ ва варзишӣ амалӣ шуда истодаанд. Дар доираи нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб дар 3 моҳи соли 2022 як қатор чораҳои фарҳангию фароғатӣ ва оммавӣ-варзиширо роҳандозӣ намуда, байни ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, донишгоҳ ва донишкадаҳо, ҷамоату деҳотҳои шаҳри Кӯлоб баргузор карда истодааст. Аз ҷумла вобаста ба пешгирии наврасон ҷавонони шаҳру деҳоти Кӯлоб аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ, экстремистӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим беш аз 67 чорабиниҳои фарҳангӣ, маърифатӣ, сиёсӣ миёни ҷавонону наврасон ва оммавигардонии варзиш баргузор карда шуда истодааст. Дар доираи нақшаи чорабиниҳо баҳри амалӣ намудани барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонони Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 аз 1 то 10 март силсила чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки духтарон роҳандозӣ гардид, ки дар ҷамъбасти ин мусобиқаҳо дастаҳои ғолиб ва дигар варзишкарону ҷоизадорон бо нишону ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи мактаби варзишӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Кӯлоб сарфароз гардонида шуданд. Мақсад аз баргузории чунин мусобиқаҳо ин пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду оммавияти варзиш ва ҷалби бештари ҷавондухтарон ба намудҳои гуногуни варзиш мебошад. Бо ин мақсад муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб тасмим гирифт, ки дар доираи нақшаи чорабиниҳои таҳия гардида мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намуди волейбол ва футболро байни ҷавондухтарон баргузор намояд. Мусобиқаи варзишӣ оид ба футбол ва волейбол байни ҷавондухтарон дар сатҳи баланди ташкилӣ дар майдончаи варзишии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб гузаронида шуд. Ғолибони мусобиқаҳои зикргардида бо тӯҳфаҳо, ифтихорномаҳо ва медалҳо қадрдонӣ карда мешаванд. Ёдрас мешавем, ки пеш аз оғози ҳар як чорабинӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ механизми нави кории Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баргузории суҳбату вохӯриҳо бо доир намудани хонишҳои сиёсӣ миёни наврасону ҷавонони сину соли муайяншуда бо иштироки волидайни онҳо, ҳамзамон рушди мусобиқаҳо дар деҳоти кишвар ва баргузории мусобиқаҳои деҳа ба деҳа роҳандозӣ мегардад. Ёдовар мешавем, ки айни замон аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Кӯлоб дигар мусобиқаҳо дар шакли марҳила ба марҳила ва бо усулҳои деҳа ба деҳа бо иштироки васеи сокинони деҳоти Кӯлоб роҳандозӣ гардида, ба ин васила рушди тарбияи ҷисмониро дар ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон амалӣ гардонида истодаанд. Баргузории хонишҳои сиёсӣ ва суҳбату вохӯриҳои судманд бо иштироки собиқадорон ва шахсони мӯътабари ҷомеа пеш аз оғози ҳар як чорабинӣ ба ҳукми анъана даромада, ба ин васила донишҳои сиёсӣ ва тафаккури онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарастӣ ташаккул дода мешаванд. Давоми 10 рӯзи оянда ҳунармандони театри давлатии Лухтаки вилояти Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар кишвари мо намоишномаҳои худро манзури бинандагон мегардонанд. Сафари ҳунарии аҳли ин театр дар доираи ҳамкориҳои фарҳангии ҳар ду кишвар рӯй кор омада, дар назар аст, ки баробари шаҳри Душанбе ҳунармандони ӯзбек дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон низ саҳнаҳои тамошобобро манзури бинандагони хурдсол хоҳанд кард. Гузориши ҳамкасбони мо дар ин хусус таҳия гардидааст. Дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди фарҳангӣ миёни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ва густариши соҳа, ҳунармандони театри давлатии Лухтаки вилояти Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба кишвари мо ташриф оварданд. Ин нахустин сафари ҳунарии кормандони театри Лухтаки Ӯзбекистон аст, ки ба кишвари мо аст. Аҳли ҳунари театри давлатии Лухтаки шаҳри Душанбе ҳамтоёни худро бо самимияти хоса ва меҳмоннавозии тоҷикона истиқбол намуданд. Бо намоиши хеле дилпазири чойхонаи мусиқӣ, музикальная чайхона, он таби тамошобинони моро шод мегардонанд. Ва дар навбати худ ин сафари дуҷониба аст. Дар моҳи апрел насиб бошад, театри давлатии Лухтак ба вилояти Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон сафари навбатӣ ҳунарӣ мекунад бо намоиши хеле зебо, намоиши Маликаи шух. Дар оянда мо кӯшиш мекунем, ки дар ҳама сафарҳои ҳунарӣ, дар фестивалҳои байналмилалӣ даъват намоем аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Онҳо аллакай меҳмони мо буданд дар фестивали байналмилалии Чодари Хаёл аз шаҳри Тошканд ва якчанд режиссёрҳои маъруфи Ӯзбекистон дар театри мо ба тариқи муштарак бо ҳамроҳи ҳунармандони мо рӯи саҳна оварданд намоишҳои хеле ҷолиб. Қобил ба зикр аст, ки ҳунармандони ӯзбекистонӣ давоми 10 рӯз дар саҳнаи театри тоҷик ҳунарнамоӣ менамоянд. Дар ин муддат дар назар дошта шудааст, ки аҳли ҳунар ба минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон, аз ҷумла шаҳри Турсунзодаву Ҳисор сафар карда, намоишҳои худро пешкаши ҳаводорони театр гардонанд. Аз ҷумла дар ин рӯзҳо тамошобинони хурдсоли тоҷик намоишномаи чойхонаи мусиқии ҳунармандони кишвари ҳамсояро тамошо хоҳанд кард, ки хеле ҷолиб аст. Дар Австралия оқибатҳои обхезии шадидро бартараф мекунанд. Ҳарчанд дар